Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе сити. Хоб баробаро боиш ба ленс гирем меморем мебудаки як хонаи як ошхонаро ба навор мегирем. Полни маълумоти пурраша метем. Шумо обуна шавед, лайк мунед, нашуд реклама дар номерои админ занг занед, мо ҳатман кӯмак мерасонем. Кадоме ки бе обуна шуда тамошо мекунанд, 85% одамое ки тамошо мекунанд, эҳтиромона хоҳиш мекунем ки обуна шавем дӯстон дар канал. ҳатман наворои хуб мешавад. раҳмати калон. Хоб дӯстони азиз, хонаро ба навор мегирем. ҳозир медурем як маълумоти пурраи хонаро метем. хона гуфтем ки қарор дорад дар ленский район, ноҳияи рӯдакӣ, деҳаи мадад. раҳ полни асфалта то даҳани дарвоза ҳамин хонара ду роҳ дорад дӯстон. як роҳи дарвозаи главни калон шай. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим медорем ба даруни хона. ростаки як ошиёна мешавад. хона ремонтш тайёрай. аз тарафи даст чап мебинем боғ аз боғи калон, якчанд ҳамун дарахтҳои мевадор, боло чалиёи калон мешавад. аз тарафи дасти рост мон дӯстон ҷои ҳезумхона бинем. ҷои ҳезумхона непарашам агаротай тарафи дасти рост. хоб иҷа ҷои ҳами решётка кардагиай барои ягон саг мақсад ягон чизи дигар. ҳашт сотиқ замин дӯстон, канализатсия дорад, 4 дар хона. хона ба кирпичи жони кирпичи сирхати бардошта шудааст. об ҳаст, об проблема нест, светош ҳама вақт ҳаст. пеши хонадани хидматтоки калон кардагиай. кат як дарбича гуфтем ки аз он тараф ҳам дуромада мешавад. дарбичаи дигариш айсон дарвозаи главни айсон. хоб итам раҳ дора ба даруни хона, ай кухня мебуроем дӯстон. ҳозир дари главниш хати медуроем. инҷо ҳам якчанд ҳамуд амборхона дора. берем мебинем ба дӯстон. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. медурем ба даруни хона. ростаки дӯстон як калидори дуроз мешавад 11 ба 2. пол ҳамаи хона ламинат, абои задагӣ. главниятат калидора кондитсионери 18 куба задагӣ. хоб аз якум хона сар мекунем дӯстон. ду тирзаи бари хона, як тирзаи пеши ҳавлӣ, болош фигура. асбобҳои хонара чизи чорара дӯстон ҳамаша холӣ мекунанд. ҳашт ба 4 дӯстон ҳамин хонае ки мебинед, зал 8 ба 4. хоб аз тарафи даст чап як хонаи дигар. аз ин хонаро мебинем. 5 ба 3.5. хонаи дуввум, полош ламинат гуфтем, абои задагӣ. 5 ба 3.5. якта зала дадан дар 3 дар хона, як размер. якум хона, дем хона, сем хона тарафи даст чап ҳамаш як размера. ина хонаи дигариша мебинем.
канализация дура гуфтем, канализация шаҳрия, канализация давлати, мақсад чун кадаги несан инҷа канализация дошт. хоб аз тарафи дасти ростмон дӯстон кухня мешавад. Кухня полш кафел задагия абой хонаро ба чӣ гарм мекунанд дӯстон? Хонаро як турбаи печка шинодагиан як баъзе хонаода ба ҳамун чиз гарм мекунанд. раҳи гуфтем ки аз дарбича медароем дӯстон, неми тараф аст дарбича, диюм главни вход дар омадан аз тарафи берун. باز یک خونه میگیرم با نوار میگیریم. رستکوز میداریم دوستان، جای دوشبوی میشوه، دوشبوی کلان، جای رزدیوان کش میگیم. اینجا خواب میشوه کلیدار. از طرف دست چپ ما جای دوشبوی بانده میشه که باگی پلاستیک болош задагӣ кафел ванна дар онда ҷои сауна кадаги лекин озираш дар ранги раздевалка дӯстон. аз тарафи дасти ростмон ҳоҷатхона мешавад. термикс, унитаз, калон, болош пластик. хоб як хонаи дигамон дӯстон, хонашам ба навор мегирем, нарх навора гап мезанем. хонаи дигариш панҷ ба 3.5 се дар хонаш 5 ба 3.5 яташ зали калоне ки дидем. Турбаи пичка задагия, дата тризо пластик. бози дӯстон мерем бари хонаро нишон метем, як чанд намуд чиз дига сохтагия. гир ба гир цементблок, гир ба гири ҳавлӣ. ҷои дедонхона, инҷа ҳоҷатхонаи дига беруна дора. ҳоҷатхонаи беруна. инҷа ҷои бо амборхона кадаги пишти хонада. خب دوستان، همه جای خانه را دیدیم. یک بار دیگر تکرار میکنیم که خانه قرار داره در ناحیه رودکی، دهه مدد، 8 سوتیق زمین کانالизация هست. 4 در خانه با کیرپیچی پخته ساختگی. خب کвадрат метри 120 квадрат полный 12 ба 12 сохтага, 12 дарозиш, памиш 12.
нархи хона дӯстон $65000 амрикоӣ хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерои телефон барои тамос 985 52 13 22. як номери дигар Россия дӯстон. метавонед WhatsApp қати одамое ки Россия связ мебуранд ба WhatsApp дар ҳамин кас занг занед. хоб номерои Россия +7 926 550 04 03 WhatsApp дора. WhatsApp дам метавонед занг занед дӯстон. кадом видеоро то охирша тамошо кард, лайк монен, обуна шавен. нашуд реклама дар номерои админ занг занед дӯстон.